салом бинандагони барномаи дирӯз ва имрӯзи маркази тадқиқоти журналистии тоҷикистон. ман саиди ҳайдар барандаи ин барнома. имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ дар маркази вилояти хатлон ва суҳбати мо бо раиси ноҳия муҳтарам раҳимзода сафар муҳаммад абдураҳмон дар утоқи корияшон баргузор шуда истодааст. муҳтарам раис, хайру мақтан ба барномаи дирӯзу имрӯз. оиди шумораи ҷамоатҳои деҳот, чӣ қадар деҳаҳо мавҷуданд ва аҳолии ноҳия ба бинандагони барнома як маълумоти кӯтоҳе мегуфтед. саломат бошед. салом ба ҳайати эҷодии маркази тадқиқоти журналистии тоҷикистон. сараввал мехостам аз номи шарифи мардуми ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ, аз номи худам ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ба муносибати соли нави мелодӣ тамоми сокинони ҷумҳурии тоҷикистон ва тоҷикони бурунмарзиро ба соли нави мелодӣ табрику таҳният гуфта дар соли 2025 ва то абад ба кишвари азизамон сулҳу субот, тинҷу амонӣ хоҳонам. мардуми шарифи ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ҷиҳати иҷрои дастуру сипоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 28 декабри соли 2024 доир ба сиёсати дохилию хориҷии кишвар паёми навбатии худро ироа намуданд, сармашқи кори худ намуда бо дарки масъулияти баланди бунёдкорию созандагӣ баҳри пешрафту шукуфоии ватани азизамон камару ҳиммат баста бо азму иродаи қавӣ барои боз ҳам вусъат бахшидан ба корҳои ободониву созандагӣ, баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагонии мардум тадбирҳои судманд меандешад. ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ аз 8 ҷамоат, як ҷамоати шаҳрак ва 7 ҷамоати деҳот мавҷуд буда дорои 77 деҳа ва аз 37 кӯча иборат мебошад. ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ соли 1992 аҳолии ин ноҳия ба 95500 нафар расида, ба ҳолати 1 январи соли 2024 аҳолии ноҳия ба 192737 нафар расидааст. шумораи субъектҳои хоҷагидор дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ба чӣ миқдор расидааст? хоҷагиҳои деҳқонӣ ноҳия 3124 ададро ташкил дода, асосан ноҳияи аграрӣ мебошад. муҳтарам раис, мегуфтед ки ноҳия дорои чӣ қадар миқдор замин аст ва аз он ҷумла заминҳои кишт дар ноҳия ба чӣ миқдор баробар аст? дар ҳудуди ноҳия 56000 гектар заминҳо арзи вуҷуд дошта, 16350 гектар заминҳои корам, чхеле ки гуфта гузаштем, ба 3124 адад хоҷагиҳои деҳқонӣ вобаста карда шудааст. дар сиёсати худ роҳбарияти сиёсии кишвар, махсусан доҳии тоҷикони ҷаҳон, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон самтҳои асосии тараққиёти мамлакатро муайян намуданд, аз ҷумла саноатикунонӣ бо сурати кишвар. мегуфтед ки имрӯз дар ноҳия шумораи корхонаҳои саноатӣ ба чӣ миқдор расидааст ва саҳми онҳо дар иҷроиши бюҷети ноҳия оё эҳсос карда мешавад ё на? албатта то ба имрӯз шумораи корхонаҳои саноатӣ дар ҳудуди ноҳия ба 34 адад расидааст. албатта саҳми корхонаҳои саноатӣ ва хоҷагиҳои деҳқонӣ барои таъмини қисми даромади бюҷети ноҳия хело назаррас буда, қариб ки 55% қисми даромади бюҷети ноҳияро аз саҳми корхонаҳои саноатӣ ва хоҷагиҳои деҳқонӣ ташкил медиҳад. мо имсол ҳисоб карда баромадем аз 66.7 миллион сомоне ки ба бюҷети маҳал ворид гардид, аз 53 то 55% он саҳми корхонаҳои саноатӣ ва хоҷагиҳои деҳқонӣ мебошад ки дар маҷмӯъ 35 миллион сомонӣ
ба буҷети маҳал ворид карда шуд. баҳри ободу зебо гардондани кишвар ва тараққиёти минбаъдаву хизматрасониҳо дар мамлакат мана чӣ хеле ки дар гузашта буд дар 30 солаги истиқлоли давлатӣ ва баъдан бо 35 солаги истиқлоли давлатӣ асар гирифта шудааст ва мегуфтед ки дар 30 солагӣ чӣ қадар миқдор иншоотҳои ҷашнӣ ба нақша гирифта шуда чӣ қадар сохта шуданд ва дар 35 солагӣ ин адад чӣ миқдорро ташкил мекунад ва дар ин иншоотҳое ки ба нақша гирифта шудааст чӣ миқдор одам чӣ миқдор корманд ба кор ҷалб карда мешавад. албатта дар ҳудуди ноҳия бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 155 адад иншоотҳо ба нақша гирифта шуда бо пуррагӣ 155 иншоот ба истифода дода шуд. Дар соли 2019 мисол мо барои дар сатҳи баланд ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 200 адад иншоотҳои гуногун ба нақша гирифта шуда то ба имрӯз 124 адад иншоот ба истифода дода шуда ки 65% нақшаро дар бар мегирад. шумораи кормандон чӣ қадар корманд ҷалб карда мешавад? дар маҷмӯъ зиёда аз 500 нафар мо дар давоми 2 сол шумораи коргаронро таъмин намудем. агар устоди гиромӣ сирӣ набошад мегуфтед ки саҳми соҳибкорон дар корҳои ободонӣ дар кадом сатҳ қарор дорад ва аз он сохтмонҳое ки карда шуданд дар 30-солагӣ ва 35-солагӣ чӣ миқдор маблағҳо аз тарафи соҳибкорон хароҷот карда шудааст? саҳми соҳибкорон дар масъалаи ободонӣ аз ҷониби соҳибкорон давоми солҳои охир дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ корҳои зиёди ободонӣ ва созандагӣ ба роҳ монда шудааст. аз ин ҳисоб дар ноҳия даҳо иншоотҳо, марказҳои хизматрасонӣ, марказҳои савдо, коргоҳҳои хурди саноатӣ, таъмири азнавсозии роҳҳо, пул, азнавсозии хати оби нӯшокӣ бо ҷалби соҳибкорон дар ҳудуди ноҳия сохта ба истифода дода шудааст. дар миқдори умумие ки 200 иншоот ба нақша гирифта шудааст дар кадом самт корҳо зиёдтар аст ва то ба имрӯз чӣ қадар чунин иншоотҳое ки асlan афзалиятнок дода мешавад аз кадомҳо иборат буда чанд иншоотҳои соҳаи маориф ва тандурустӣ сохта шудааст? албатта дар тӯли 3 соли охир албатта ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳ ва ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба солҳои 2022 соли 2026 солҳои рушди саноат албатта корхонаҳои саноатӣ яке аз корхонаҳои саноатӣ ки бо иқтидори 10,000 тонна ин ҷедммии асомиддин мебошад зиёда аз 44 нафар ҷойи кориро ташкил медиҳад. саҳми бисёртар ин дар самти корхонаҳои саноатӣ ба назар мерасад. инчунин дар асоси ҷиҳати таъмини босифати хонандагон дар назди муассисаҳои таълимӣ бо ҷалби соҳибкорон бо ҷалби кумитаи падару модар соҳибкорон дар ҳудуди ноҳия зиёда аз 50 адад сохтмони синфхонаҳои иловагӣ сохта ба истифода дода шуданд. инчунин аз тарафи соҳибкорон ба бунгоҳҳои тиббӣ, марказҳои хизматрасонӣ ва варзишгоҳҳои хурди футзал, футбол ташкил карда шудааст ки ин ба мардуми ноҳия хело ҳам кӯмаки худро мерасонад барои баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум солимгардонӣ мусоидат мекунад. устоди гиромӣ, ҳайати эҷодии маркази тадқиқоти журналистии Тоҷикистон аз ноҳия дидан карданд ва махсусан бунёди бозори наве ки дар ҳудуди ноҳия аз тарафи соҳибкорон аз сар гирифта шуда ва яке аз бозорҳои фикр мекунам дар минтақае ки шумо қарор доред яке аз беҳтарин мумкин бошад ва
боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи абдурахмони ҷомӣ чӣ қадар маблағҳо хароҷот карда шудааст ва аз тарафи кӣ боғ ба ин сатҳи олӣ расонида шудааст? албаттара барои ноил гаштан ба дастовардҳо пеш аз ҳама миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат мерасонам ки сокинони ноҳия бо дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон соҳиби як қатор иншоотҳо гаштанд ки иншоотҳо аз ҷумла бинои панҷошонаи хонаи истиқоматӣ, бинои маъмурии нозироти андоз ва агентии суғурта дар доираи сафари кории асулзори сулҳваҳдати миллӣ ки ба истифода дода шуд, инчунин бозоре ки аз тарафи соҳибкор Зайнулло сохта ба истифода дода шуданд дар сатҳи баланд буд. Инчунин доир ба аз навсозии дарвоза ва боғи фарҳангии ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва бо ҷалби соҳибкорон ки муҷассамаи Мавлоно Абдурахмони Ҷомӣ қомат афрохтанд, зиёда аз 1,200,000 сомон фақат барои боғ сарфа шудааст. дар гузаштаи на чандон дур иҷроиши нақшҳои бюҷет дар ноҳия на он қадар хуб ба роҳ монда шуда буд ва чӣ қадре ки маркази тадқиқоти журналистии Тоҷикистон иттилоъ дорад, дар 2 соли охир нақшҳои иҷроиши нақшаи бюҷетӣ басо хуб ба роҳ монда шуда ва дар ин самт чанд сухан мегуфтед оиди нақшҳои иҷрои бюҷети давлатӣ? аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ бо мақсади таъмини иҷрои босифати қисми даромади бюҷети ноҳия тадбирҳои зарури андешида мешавад. соли 2023 бо назардошти андози иҷтимоӣ ғайрибюҷетӣ 48 миллион сомонӣ ворид карда шуд ки 103% нақшаро дар бар гирифта нисбати соли 2022 7,9 миллион зиёд маблағ ворид карда шуд. дар соли 2024 бошад иҷрои нақшаи бюҷет андозо бо назардошти андози иҷтимоӣ 104% таъмин гардид ки дар маҷмӯъ 66,7 миллион сомониро ташкил дода нисбати соли гузашта 18 миллион сомонӣ зиёд маблағ ворид гардид. ҳамагон медонанд ки истиқлолият як тӯҳфаи илоҳӣ барои мардуми тоҷик буд. шумо ки роҳбари ноҳия ҳастед, устоди гиромӣ мегуфтед ки истиқлолият ба мардуми шарифи ноҳияи Абдурахмон чӣ дод? албаттара истиқлолият ҳама тарафа фикр карда гап занем. ҳамин нафаскашии мо и худаш аз истиқлолияти мо вобастагӣ дорад. тинҷи амонӣ, сулҳу субот, фазои озод. агар мо чӣ қадар имрӯз дар доираи истиқлолият чӣ қадар иншоотҳои бузурге сохта ба истифода, албаттара бо дастгирии пешвои муаззами миллат ки ин аз ҳама ободоние ки дар ҳудуди ҷумҳурии ноҳия мебошад, ин албатта бо дастгирии пешвои муаззами миллат мебошад. истиқлолият ин худаш як сарвати бебаҳо, ин ганҷи бебаҳо. мо агар чӣ қадар дар бораи пешрафти ҷумҳурии Тоҷикистон дар давраи истиқлолият гап занем, ин ҳам хело ҳам кам мебошад. бо як хулосаи кӯтоҳ гуфтанӣ ҳастам ки ҳамин сухани озод гуфтани мо, нафас кашидани мо, ин сабабаш истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. устоди гиромӣ, ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ бо яке аз дар самти ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ дар самти амнияти озуқаворӣ махсусан дар ҳамин гӯшти парҳезии моҳӣ дар ҷумҳурӣ ҳамтон надорад. дар таъмини мардум бо гӯшти моҳӣ оиди ҳамин масоҳати умумии кӯлҳои моҳипарварӣ ки дар ҳудуди ноҳия мавҷуданд, ягон сухан ба бинандагони азиз мегуфтед? албаттара ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ яке аз ноҳияҳое мебошад ки дар ҷумҳурӣ аз ҳисоби хоҷагӣ моҳипарварии хушзод ном гирифтааст ки майдони умумии ҳавзҳо зиёда аз 900 гектарро ташкил дода дар давоми 5 соли охир аз 500 тонна истеҳсоли моҳи гӯшти парҳезӣ то ба ин сол мо аллакай ҷамъбаст кардем ҳисоботи соли 2024 ба 1200 тонна истеҳсоли гӯшти парҳезӣ истеҳсол карда шуд ки дар
муддати 5 сол қариб ки як маротиба 1-2 1-3 маротиба истеҳсоли гӯшти моҳӣ зиёд карда шуд. устоди гиромӣ, дастовардҳои ноҳия давоми 33 соли охир, мақсад дар 33 соли истиқлолияти давлатӣ ноҳия ба кадом дастовардҳо ноил гаштааст ва оё дар ин самт киҳо барои мардуми шарифи ноҳия ин қадар дар пешравиҳо саҳмгузори асосӣ буданд? барои ноил гаштан ба дастовардҳо пеш аз ҳама боз такрорам шавад ман миннатдории хешро ба пешвои муаззами миллат мерасонам ки дастовардҳое ки дар тӯли 33 соли охир шудааст албатта бо дастгирии пешвои муаззами миллат мебошад. хеле ки мо шоҳиди ҳол гаштем дар соли 2024 9 ноябр бо ташрифи ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон якчанд иншоотҳои бузург ба истифода дода шуданд. Инчунин дар сафари кории ҷаноби олӣ ба ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ масъалаи таъмири роҳҳо, масъалаи майдони варзиши марказӣ дар маркази ноҳия ки бо иқтидори 10,000 ҷой нишаст, масъалаи таъминоти оби нӯшокӣ ки зиёда аз 14 миллион доллар ро дар бар мегирад, масъалаи таъминоти оби нӯшокӣ ба сокинони шаҳраки Хоҷамастон ва бо чорқисмати ҷамоати деҳоте ки дар гирду атрофи ноҳия Иттифоқ, Якатут, ҷамоати Хуррамдиёр ҳаст мусоидат менамояд. мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ дар асоси дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва паёми навбатии асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки 28 декабри соли 2024 ба Маҷлиси олии кишвар ироа гардида буд, сармашқи кори худ намуда барои расидан ба ҳадафҳои стратегии мамлакат ва барои дар сатҳи баланд ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон саъю талош меварзад. аз фурсати муносиб истифода бурда миннатдории сокинони ноҳияи Абдураҳмони Ҷомиро ба пешвои муаззами миллат, доҳии тоҷикони ҷаҳон, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. ҳайати эҷодии маркази тадқиқоти журналистии Тоҷикистон низ дар навбати худ ба шумо ва кулли мардуми шарифи ноҳияи даргузашта Хоҷамастон ҳозира Абдураҳмони Ҷомӣ расонида ба шумо ва кулли мардуми ноҳия саломатии умри дарози бобаракат хоҳон буда соли нави 2025 низ аз номи ҳайати эҷодӣ ба шумо ва кулли мардум табрик мегӯем.